Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Хуш омадед ба канали мо. Имрӯза бинед чихела ҳамааса чанд хела шуд. Ба фикрам ҳамин як моҳе ки ҳамин ҳаво сери безеб ҳаво дилгир. Имрӯз мехоҳам ҳозир мехоҳам ки трезаҳоя буршӯям. Рости гап чанд қад шуд ки ман треза шудам. Бовар кунед нашида будам ягон бор. Ва ҳозир мехоҳам полниси шида ина бинед чихел чанд ҳаста. Ҳозир мехоҳам ин сеткаша гирам полнисти пурра шушта тоза кунам трезая. Да ҳамин хунукӣ хай асос он ки тоза мешаванд. Чангҳо барои ки ҳар дафъа треза мекушоӣ чанг. Хеле ки бо берун шамол будаи хай шӯям ҳеҷ кор намекунад. Ва бо стирка мондагӣ ҳастам. Вай кардам плитаи средства чӯшида мондагӣ ҳастам, либос мондагӣ ҳастам, стирка. Анами хел дӯстони азиз. Хай хӯрок обеда ҳаста. Чуба? Чокат бо мошина я обуқ штестан. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед ман ҳам хел оби холӣ кати шушта тоза кардам, лекин бо чӣ хеле ки мебинед хеле ваяш капляҳош мондагӣ ҳаста ва вақте ки қоқ шавад ман хел ранги ман гӯям безеб мешавад. Барои ҳамин ҳозир як бор ойна шӯяк кати треза шӯяк кати чӣ гапай полнисти ҳамаша ҳамин ойнаҳоша шушта мебуром ай дарун ай берун тамом тез беякон вай то ки ҳам хеле тоза шавад доғ намонад шуд. Решоткашам якбора шуштам. Штативи майдача хонаи очам дай ки то ки монам ба ҳазур сёмка кунам. Штативи калон ки дар инҷа неудобни ҳастай безеб ҳастай. Барои ҳамин ҳамқа сёмка карда тонистам тамом овози Салмон набинанд. Азиз трезаҳои хушрушта тоза кардам. Рости гап ба зур тоза кардам барои ки Салмон намондак ва ҳабше. 10 бор рафтам омад. Агар пешаш дашини оромакак мешинад. Ҳами ай ҷод хести ягон ҷо рафтем 5 минут пас мебинӣ ки овозаш буромадестай. Ҳозир бо стирка мондам, хӯрок мондагӣ ҳастам. Обед саати 1 шудестай. Беҳад монда шудам. Анамехе. Дӯстони азиз, кӯдакҳо омаданд ва ман ҷуда картошка пухтестам. Ин дафъа ман хеле картошка пухтам барои кӯдакҳо. Хеле картошка маҳбубшон буда. Барои ҳамин типа чипс. Накун Нилуфар. Наскёта пуш сиёвуш.
دوستانی عزیز ما نه ужин کرده شدیم. من اینا دفتر قلمشون گرفتن و دوستانی عزیز بسیاری программа писидан ки номи программа чи аст. من همین هست учимся читать. Мха сурати собачка дрози ай play market нишонтям калонтар. Кани ман ҳамине. Ман ҳамин якташа интихоб кардам. Мана михал учимся читать ба ин. Мана якташа интихоб кардам. Мамгал гирифтам гӯем вай кадам. Ки не нағз буромад хайрият ки. Играми. Мана. دوستان عزیز چقدر ترزه ها تازه. من خرسند довольная گفتی روسا که ترزه ها تازه هستن اساس چنگ نیسته. خیلی با پگه نصیب انشالله. خیلی بود که همین نقشه داشتم که ترزه های شویم گفته هیچ وقت نمیشد که شویم. نصیب همین روز بوده همشش تازه کردم. خیلی اساس اون که تازه شدن با آنچه ترزه ها تازه میرن. همین ошхонаи трезаҳош безеб ҳаст, нехтараш решоткаш безеб ҳаст, неудобно аст. Барои ҳамин дер мешӯям. Вай ҳамсоя шланг доранд. Каён вақте ки бинам ки ваё шланг мондагӣ бошад мепурсимшона ки ту ки трезаҳоя шӯям гуфта ҳамон вақт мешӯям. Ай даруни хона вообще неудобно ҳастай шуштани трезаи ошхона беҳатманда маъқул нестай. Мехоҳам ки ақаллан як ваҷа бар ин дуртар кунумша. лекин ҳоли ҳамин хел ҳаст. ҳоли мехоҳаму лекин имконият нест. ва якбора ҳамин дар бораи ҳамин жалюзиҳо гӯям. дӯстони азиз рости гап ман вақте ки шавҳарам гуфтанд ки жалюз мекунем, ман гуфтам ки барои чӣ жалюз безеб ҳастай, вообще манда маъқул нестай гуфта будум. Умуман гӯям манда маъқул набуд ҳамин жалюз барои чӣ ҳастай бай намекардам да умуман. Ва вақте ки кардем, вақте ки тобистон ҳаво гарм ҳастай, рӯшноии офтоби мо бояд ҳама вақт офтоб ай ҳаминҷо саҳари рӯз кати чизи беҳтарин аст жалюзи. аҷоибот. Касе ки масалан фикр дошта бошад ки кунам ё ки накунам, кунен дӯстони азиз. Беҳтарин чиз жалюзи ҳастай. Тем боле ҳамин балкон нагӯем. Мо ҳарду балконда кардагӣ ҳастем ва ман гӯям пушаймон нестем ки мо ҳамхали жалюзи кардагӣ ҳастем. беҳад чизи хуб ҳастай. кӯдако ай дасти кӯдако планшета гирам ки ва ё худошон бурдан намемонанд вай планшета. ози разбор кати ё ки ягон даговор мебандем вай мекунем мегирем планшета ё ки ҷанг кати. дӯстони азиз ман инҷода уголок гӯем. Ман ин крема агар ба ёдтон дошта бошад заказ кардагӣ будам. Чихеле ки мебинед холи иштагӣ аст, қаки дигаш мондагӣ аст. боз заказ кардам. ва ман ин тоника на танҳо манаям қашмондагӣ аст. чихеле ки мебинед қашмондагӣ аст. На танҳо барои рӯ, балки ҳама ҷода мепошам. барои он ки манда охир маъқул нашуд барои рӯ. намедонам чихел часпак мекунонад, чихеле мекунонад. намедонам манда маъқул нашуда барои рӯ пошидан. ман гӯям истифода мебарамша. барои ҳамин ҳама вақт ҳаминҷода ҳастай. крем заказ кардам, бо камтар чиз заказ кардагӣ ҳастам. биён агар ҳатман нишон медиҳам. хеле дӯстони азиз биёен ҳамин кати влога ба охир расонем. пагоҳ бо нақшаҳо бисёр ҳастанд. пагоҳ мехоҳам шкафа полнисти тоза карда, порядок карда. бо пагоҳ вай ҳастай хӯрок тайёр кардан дар кор. имрӯз хай хӯрок тайёр кардан дар кор набуд. барои ҳамин трезаҳои шушта тоза кардам. пага тез ягон хӯрок тайёр мекунаму саҳар кати. баъд шкафда мегузарем. ҳамаша холӣ карда шавҳарам биён шкафа як тараф монему.
барое ки чихеле гуфта будам пушташа дидан дар курай. баҷо умуман мегӯям бо пага мебинед. Дӯстони азиз, хайр, дар паноҳи худо бошен, ҳамеша худатона эҳтиёт кунен. Хайр дӯстони азиз.